салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Дӯстон, якчанд намуд мотоблокҳои фурӯшии дӯстон дар ин навор мо ба навор гузоштем. Моделҳои гуногун бо нархҳои гуногун. Дӯстон, наворро то охир тамошо кунед, то ки маълумотшо мо барои шумо хотиррасон кунем. Ана акнун дӯстон, ин мотоблокҳо соҳибаш мегӯяд ки аз ҳама плюси калонаш 1 сол гарантия дорад. Дуюмаш мегӯяд ки полни заправка мекунем, мегӯяд масъала паслаш аз чӣ мекунем, заводид мекунем, месанҷем, метиҳем. Плюси сеюмаш дӯстон, ҳамаш комплекта бо чизҳои дигар доранд. Дӯстон, модели якум намудаш 173F буда 7 қувваи аспа дорад. Комплекта дӯстон фрезер плуг дорад, нархаш 7300 сомонӣ бо арзон мешавад. Модели дуюм 190F 11 қувваи аспа дорад. Дӯстон, комплект фрезер плуг скорост автомат буда, вазнаш 220 кг. дӯстон, воздушни охлаждение дорад, нархаш 11250 бо арзон мешавад. Модели сеюмаш дӯстон 190F буда 12 қувваи аспа дорад, комплект фрезер плуг дорад, воздушни охлаждение дорад, вазн 220 кг, нархаш 11700 сомонӣ бо ҳатман арзон мешавад. Дӯстон гуфтааст. Модели хубаш, модели чорумаш дӯстон 195F 15 қувваи аспа дорад, комплект фрезер дорад, плуг дорад, фар дорад, стартер дорад, аккумулятор дорад, вадинои охлаждение дорад. Дӯстон, нархаш 19250 сомонӣ бо арзон мешавад гуфтааст. Дӯстон, рақамҳои телефони соҳибаш 900 08 08 87. Дӯстон, агар реклама дошта бошед дӯстон, рақамҳои ватсапи мо 0440 25 92 метавонед муроҷиат кунед. Дӯстон, дастгирии каналро фаромӯш накунед. Дӯстон, ҳатман обуна шавед, видеоро падилитса кунед. Дӯстон, шояд ба ягон рафиқи шумо лозим бошад. наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, коркунии техникаро якчанд мо барои шумо ҳозир нишон медиҳем.